ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи Савдо ТВ. Ирӯз 3 декабри соли 2023 1000 рубл баробар ба 121 сомонаи даромадбонки Тоҷикистон. ирӯза навор оиди хонаҳо мешавад. Бардор азиз, 12 дона хона бо нархҳои ҳархела аз ҳар як нуқтаи Тоҷикистон, аз ҷумла шаҳри Душанбе, шаҳри Кӯлоб, шаҳри Хуҷанд, ноҳияи Ёвон, ноҳияи Ҳамадонӣ, ноҳияи Фархор, ноҳияи Турсунзода ва дигар ҷо бари шумо тамошо кунед. хоҳиш ай ҳамаи шумо ба хотири меҳнатҳои мо лайкотон бизанед, дар ҳамин канал подписатсия кунед. ман бовар дорам ай канал мегон хона, мошин ё замини арзон мебинед шумо бародар азиз. барои реклама кардан, агар дар шумо хона боша, мошин, замин, квартира, техника ва аппаратҳо боша, метавонед дар имо WhatsApp рӯи кунед, рекламаш бекунед дар навори бадна бародар азиз. дар амо комментара нависен аз кадом маркаи мошини хоно аз куҷои Тоҷикистон маъқулай пешниҳод кунед. мо худохоҳад мехонем комментара пешниҳод мекунем аз рӯи комментараи шумо навори ҳаррӯзара. эълонро тамошо мекунем, кач аз бара баланд кунед, навора тамошо кунед. мегзарем ба якум хонаи фурӯшӣ бародар азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, деэтажа сохтагиан бо хишти пухта. 6 сотих замин 370 000 сомон меган, бо муомилаи сӯзам дора. рақами WhatsApp да занг зан муроҷиат кунед бародар азиз. дар ноҳияи Шоҳмансур кӯчаи Карактагинский мега. хоб дар наздикиш мактаб астай. хона 6 сотих замин дорад, ду этажа, якум этаж дар тирезааш пон часпондагӣ ҳастай, тайёрай барои зиндагӣ кардан бачаку. об свет дорад, дарахтҳои мевадиҳандам ҳастай. дар амуд ноҳияи Шоҳмансур дар амуд шаҳри Душанбе қарор дорад. барои тамос гирифтан рақамҳои +7 3 занг безанед, аз номи канали Савдо ТВ бо арзонтон мекунад. документҳои хона 100% ба хишти пухта, кирпичҳои пухта қати хона хезондагиан. агирди маҷа мардум зиндагӣ дорад, сарнагӣ дар амуд шаҳри Душанбе дохил мешавад. дар ноҳияи Шоҳмансур занг зада масъалат кунед бародар азиз. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ бародар азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе бо нархи 225 000 сомон меган, ду комната 6 сотих замин масоҳат дорад бародар азиз, ки хона ремонт кардагӣ барои зиндагӣ кардан тайёрай. ҳавли 6 сотих замин дорад дар деҳаи Шоҳмансур болои Карактагинский, ҳамишам дар амо Карактагинский қарор дорад. ду хона баня кухни дар дарунашай 6 сотих замин дорад. об дорад дар ҳавли, овардагӣ свет дорад, техпаспорт, сертификат, шартномаи хариду фурӯш, хулоса ҳамаш ҳуҷҷатҳош 100%. касе ки мехара рақамҳои 933 занг зад маслиҳат мекунад, меган хоб масъалаи алиши ягон чи гуфтагӣ нестам бародар азиз, фақат худтон занг зад тароша маслиҳат кунед. 225 000 сум ҳозираша фақат пешниҳод кардагиам бародар азиз, занг зада маслиҳат кунед худтон. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ бародар азиз. бачакҳое ки аз шаҳри Душанбе хоҳиш кардем навор кунем, 549 000 сомон, деэтажа, 4 комната, 2 сотих замин доранд. худотон дидестем бародар азиз. дар райони Фирдавсӣ қарор дорад. хона дар поёни Корвон меган, назди мактаби миёнаи 124. хона бо таъмири замонавӣ, яъне ки хонара замонавӣ таъмир кардагиан. дегдонхона дорад, подвал дорад, об свет, яъне ки дар дохили шаҳр ҳастай пастаяни. маълумоти бештар метавонем рақамҳои 939 дар занг зад маслиҳат кунед. полни дар дохили ҳамин хона мақсад алов ҳастай, нон мепазанд, кондитсионер, термикс, хона ремонти замонавӣ қонуну қоида кардагиан. просто дани ҳамин мега сум дар ҳукм мефурӯшем ша 549 000 сомон. касоне ки харидори конкрет нест, занг зад маслиҳат мекунем, меган худотон занг зад маслиҳат кунед бародар азиз. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ бародар азиз. дар ноҳияи Турсунзода 153 000 сомон нақша пешниҳод кардагиан. як комната, агар квартира фурӯшида астай, 4 этажа, 35 метри квадратӣ, дар район якум микрорайон Новостройка қарор дорад. хонахиш дар 4 этаж, 35 метри квадратӣ, срочна фурӯшӣ бо нархи 153 000 сомон. дар наздикиш мактаб астай бачаҳо, садик ҳастай, об свет дорад, пастаяни. хуб, Новостройка, хонача Новостройка. касоне ки харидори конкретни ҳастен, меган ҳамин рақамҳои 880 занг зад. дом худаш неҳташкай бародар азиз. хона худаш дар 4 этаж қарор дорад. ин ҳамин хисастаяни мақсад ҳашти коробка бигӯем, хато намекунем, мегирен, ремонт мекунем, зиндагӣ кардан мегардем бародар азиз. 153 000 сомон дар Регар қарор дорад, ноҳияи Турсунзода бародар азиз.
квартира фурӯши навбатӣ бардор азиз дар шаҳри Хуҷанд қарор дорад. Ростимо навора аз ҳар як нуқтаи телевизион пешон мекунем, чунки бачаҳо хоҳиш мекунанд мо аз рӯи компютер зиёдтар навор мекунем. дар шаҳри Хуҷанд 350485 сомон пешниҳод карда гашад. дар раёни 20 микрорайон мегам бардор азиз квартира фурӯхта мешавад бо нархи 350485 сомон. як комната 6 этажа қарор дорад, 49 метри квадратӣ айни ҳол ҳам хеле бардор азиз. хона бо таъмири замонавӣ пони конкрет мон карганша сумда укра мегам мефурӯшем мегам 350,000 сомонӣ. касоне ки харидори конкрет замин рақамҳои 927 занг зам маслиҳат кунем бардор азиз. агар навораи мо шумода маъқул бошад дар амои компютера Saudo TV ба пеш нависен. хона замин мошини квартира бошад рӯишен рекламаш мекунем дар навораи баъд набардор азиз. фақат дастгири адошаш лайкора бизанед, дар канал подписатсия кунед, навораи ҷолиб ҷолиб жад кунем бардор азиз. хонаи фурӯши навбатӣ бардор азиз дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархиш 135,000 сомон. ду комната 6 сотих замин доранд. ҳамин хона худаш конкрет нима ғалтага бардор азиз просто временка кардагианша ду комната барои савдо кардани худшон. мега ки сум дар ко мефурӯшемша. ду хонага вана ҳоҷатхона ҳастай, документош 100%. харидори конкрет мо бо савдо ҳам мекунем меган. беҳуда занг назанед. адрес ноҳияи Рӯдакӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ дай Ленский район қарор дорад. ака агарочам калони хушрӯя 6 сотих замин мегирен, мақсад акав дода бошад, ду таш мекунед, зиндагӣ карда мегардад бардор азиз. 135,000 сомонӣ. марамат занг зад аз номи канали Saudo TV бо маслиҳати хубам қатон мекунад. хонаи фурӯши навбатӣ бардор азиз дар шаҳри Душанбе 360,000 сомон меган. 3 комната 2 сотих замин масоҳат дорад. хона дар Гипразем қарор дорад меган. дар шаҳри Душанбе Гипразем дорад. ҳуҷҷат дорад. евроремонт кардага 3 дар хона, ҳуҷҷатхона ванна дар даруншай, кухнишам ҳастай дар берун, водопровод дар ҳавлӣ, мактаб, милисахона дар наздикиш. адрес Гипразем, деҳаи Қаҳрамон назди Парнико. аз саршавии Гипразем меган дарвозаи Чимтепа то хона 4 километр роҳ, камаш 5 дақиқа роҳай меган. маршруткаи 54 ва 29 ва таксиҳои 3 сомона ҳам мераванд. ба пеши ҳамин хона мегзара. аз сар роҳ мошинроҳ ҳам ҳастай то хона тақрибан 150-200 метр разница роҳ дорад бардор азиз. занг зам маслиҳат кунед аз номи канали Saudo TV бо муомилаи сӯзам қатон мекунам. як хонаи фасони дига баҳри шумо бачакое ки мақсад сумтон мераса. ин хонара срочно бихарен 452,000 сомонӣ дар шаҳри Душанбе. 2 этажа 4 комната 2 сотих замин доранд ки хонара пони ремонти замонавӣ кардан. сум дар ко мефурӯшем меган. ҳамин рақамҳои 5 та 1 дар занг зам маслиҳат кунед. ҳавлии фурӯшӣ 2 сотих замин, 4 дар хона, 2 ҳоҷатхона дорад, 2 баня, кухнӣ, таги хона подвал. адрес Гипразем, маҳаллаи Пахтакор, Попо. аз роҳи Калон 100 метр мега ҳамин хона дурай. хулоса занг занед маслиҳат мекунем мега хонаҳо пони фасон карда ремонт кардаган. барои зиндагӣ кардан пони тайёрай. 452,000 сомон бо муомила мекунад. хона дар Гипразем, маҳаллаи Пахтакорда қарор дорад. занг зада маслиҳат кунед. нонпастхона ҳам дорад. хулоса ҳамаш 100%. дег ҳамаш қонун қоидаш кардан. боз як хонаи фурӯши навбатӣ бардор азиз дар ноҳияи Фархор. бачакое ки аз ноҳияи Фархор хоҳиш кардем подписчикои Фархорӣ бошен. агар дар амои компютер нависен ҳамҷоя даем мо бардор азиз. 5 комната 8 сотих замин дорад. нархша мега 280,000 сомон бо муомилаи сӯзам дорад. ҷамоати деҳоти Зафар, деҳаи Чоргул. хона пони ремонти фасон кардаганша. хай бо худотон дар ҳамин рӯи экран дудед чел састаянда хона дар ноҳияи Фархор 280,000 сомон 5 комната 8 сотих замин дорад. варианти алишра пешниҳод кардаги нестанд. бо пул мега толка сумқати мақсад мефурӯшемша. ҳами састаяй касоне ки харидори қизиқ ҳастен ҳамо одамо занг зада мега беҳуда занг зад нороҳат мо накунем гуфтагианд. бачакое ки харидори конкрет ҳамо занг заданд. аз номи канали мо гап зад иншоалло ягон сум бо скидкатон мекунам бардор азиз. хонаи фурӯши навбатӣ бардор азиз дар шаҳри Кӯлоб
нархиш 340,000 сомон, се комната дар 4 этаж, аки квартира 68 метри квадратӣ дар 10 микрорайон меган. 68 метри квадратӣ этажа. Полни хона барои зиндагӣ кардан 100% тайёр бародар азиз. худотон дидесен чӣ хел полни абои печониш кардаган. қонуну қоидааш қати 340,000 мега бо муомилаи сӯзам дорад. се комната дар 4 этаж 63 метри квадратӣ. хайдорои конкрет боша бо арзон ҳам мекунанд. агар дар шумо хе хона боша, мошини, замини, квартира боша, рӯишин дар ватсаби мо рақами 931 имо ватсап 24 соат муроҷиат кунем бачаҳо. занг назанем, фақат ватсапда найсен боша рӯишин рекламаш мекунем мо. баъд дар ҳамун комментария аз кадом маркаи хона мошина нависен, мо худохоҳад комментария мехонем, бо ҳамонро зиёдтар ҳамун намуди ки шумо дар мақолаи пешниҳод мекунем дар навбарои баъдина бародар азиз. масъалаи хонада 340,000 занг зан маслиҳат кунем худтон бо ҳамин рақами 967. хонаи фурӯши навбатӣ бародар азиз, мегзарем тарафи ёвон, подписчикои ёвонӣ лайкотон бизанед, дар ҳамин канал подписатсия кунем. ма шумода ҳамавақт меоем. то вақте ки Саудо ТВ дар канали ютуб ҳастай, баъре шумо пешниҳод мекунем лабои хона мошинора. се комната 5 сотиқ замин дорад. хонаи фурӯш дар ноҳияи ёвон, деҳаи Гулобод 1, иборат аз 3 хона, кухни, ҳаммом, ҳоҷатхона, дегдонхона, ошхона, ҳамаш хулоса ҳастай дар 5 сотиқ замин срочно фурӯшиай. хонаро ҳаққи краска кардагианша барои зиндагӣ кардан тайёр бародар азиз. 140,000 сум нарша пешниҳод кардан бо муомилаи сӯзам мекунам хаттон. фақат занг зада маслиҳат кунед. ҳавлишам калони хушроакай я баракда хона кардагиан, пули қонқоида тайёр кардагиан. касоре ки харидори қизиқ аз гуфтан занг задан маслиҳат мекунем, бо ягон сум арзон ҳам мекунанд. хонахарои конкретни марама занг зада пирсенша. хонаи фурӯши навбатӣ бародар азиз, дар шаҳри Кӯлоб бо нархи 120,000 сомонӣ 4 комната 4 сотиқ замин дорад бародар азиз. ҳабо худотон дидесен чӣ хел састаи ҳам хона. калидор фасон хишоят дарош моли часпондагӣ даруни хона зиндагӣ кардаесан. 120,000 меган, аку 120,000 ам сумай бародар азиз. акаму камтар дар ҳамун деҳа қарор дорад, сари кӯҳ дар қарор дорад. 4 комната 4 сотиқ 120,000 сум мега бо муомилаи сӯзам дорад бародар азиз. занг зада маслиҳат кунед аз номи канали Саудо ТВ рақами 915. аму тарафи Умари Хайём мега қишлоқи Тиллоӣ. свет дора маълумоти бештар ба ҳамин рақамҳои 985 занг зада маслиҳат мекунем бародар азиз. акн навори мо ҷа ба охир мерасад бародар азиз. хоҳиш ҳамаи шумо дар ҳамин навор лайкотон бизанед, дар ҳамин канал подписатсия кунем. ма навор мекунем ҳар рӯза. хона мошин бовар дорам, ягон канали ма ягон хона мошин арзон меоем бародар азиз. боқӣ дар мои худ то навори баъд. на худотон хайр бародар.